Шумо дар раҳмат, акай. Акай Нусрат. Акай Нусратулло, шумо да ҳазор раҳмат, ки мо да ёрдам кардем, ҳамихел дастгирӣ кардем, ки билети маро мегирем ба. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, тамошобинони шабакаи иҷтимоии Ютуб, подписчикони канали Фикри шумо. Ба шумо маълум аст, ки мо дина як сбор кушодем, саҳар маҳкам кардем. Хушбахтона, бародарои мо дар шаҳри Новосибирск, акаи Нусрат бо группаи худшон, мақсад, ёру рафиқҳои худшон, иншолло, билети ҳамин апаи Моҳсафар Алиева, Моҳсафара, чӣ хеле ки мо дин аз навор кардагӣ будем, ҳозир мана продукташон боовардем. Сбора, мақсад, 450 рубле чиз шуд, ҷамъ шуд, сразу маҳкам кардем. Бародарои азиз, барои чӣ маҳкам кардем? Бародарои шаҳри Новосибирск билети ҳамин одама ба калла гирифтанд, гуфтанд, чанд билет шавад, мо мегирем. Раҳмат барои акаи Нусрат, барои ҳамин дастгирӣ. Ин чанд бор шуд, уже моя дастгирӣ кардесан. Раҳмат барои бародарои Новосибирск, ман миннатдор. Дуо кунед, сафи ҳамихе бародаро зиёд шаванд. Дуо кунед, ҳамихе шермардони ватан, мардони баору номуси ватан зиёд шаванд, ки дастгири ҳамихе ҳамватанон, дастгири хоҳарон, бародарон бошанд. Мана, бародарои азиз, чизои мо овардагӣ дар ҳамун карта. Бухад чизе бо лозимот шуд, иншоалло, бо мо мебиёрем. Дӯстони азиз, барои аввал ҳайрон нашавед, мо сбора маҳкам кардем, 450 рубл ҷамъ шуд. Бо наворда шумо мебинедам, пеши наворда камтар отчёт мешавад. Салому алайкум. Дӯстони азиз, ба мо Ғуфрон Суҷоаддинович 200 рубле партофтанд, Ҷаҳонгир Ҳақназарович 100 рубле, Салоҳиддин Сайфиддинович 50 рубле, Хуршедҷон Тоҷиддинович 50 рубле, Хуршед Шералиевич 50 рубле. Ҳамагӣ 450 рубле. Мо мобайни 10 соат ба, мақсад, наворо маҳкам кардем, 400 просмотр ба. Дӯстоне пайдо шуданд, ки тамоми ҳамин билета, мақсад, ба калла гирифтанд. Барои ҳамин наворо маҳкам кардем. Дӯстони азиз, дӯстони Новосибирск, акаи Нусрат бо ҳамроҳии, мақсад, ёру рафиқошон ҳамин билета ба калла гирифтанд. Дуо кунед, сафи ҳамихе ҳамватанон зиёд шаванд. Мана, бародарои азиз, ин барои ҳамун холашкае, ки почакашон шикастагӣ, ки ҳамонҷо мебарем, иншоалло. Мана, бародарои азиз, инҷо бо дар дигар магазин чизои лозимоти вая гирифтем, лозимоти занона. Дӯстони азиз, это в другой магазин я купил, брат, зубной паста, это там чек есть также, собун, чизои лозимот. Дӯстони азиз, щётка, чӣ хеле ки апашка заказ кардаги будам. Упаковывайся. Сколько? Упаковывайся. Сейчас. Карта есть печатаешь? Бародарони азиз, дидедан, итог 1037 рубле шуд. Бародарони азиз, чӣ хеле ки шумо дидагӣ будед, дар карти мо 2000 рубл, манаво 1037 сумиша только Пятёрочка магазин ба харид кардем, ха дусаду чанд панҷоҳ рубл ба фикрам хозяйство магазин ба. Шумо дар раҳмат, акай. Акай Нусрат. Акай Нусратулло, шумо да ҳазор раҳмат, ки мо да ёрдам кардем, ҳамихел дастгирӣ кардем, ки билети маро мегирем, ба Тоҷикистон барем. Аз шумо чӣ мекунем, ки ҳазор раҳмат. Амин, дар ки ҷое бошед, сарат баланд бошад, дасти кама набинед. Ғами моро худои Худованд ғами шуморо бихӯрад. Дар ҳаққи дуо мекунем, Тоҷикистон барем, дар ҳаққи дуо мекунем, ки Худованд аҳ дасти кама набинед, баракатона қазият кунад, сафтона қазият кунад. Дар ки ҷое бошед, ҳамин тоҷикоро, ки моро ёрдам мекунед, ҳамчун модар, ҳамчун зан, ҳамчун апа ҳисоб мекунем, дар ҳақ дуо мекунем. Худованд, дар ки ҷое боше, обод боше. Омин. Омаду баъд не, холашка дилаш сӯхта, овард ҳамиҷа. Эй Аллоҳ. Занаки тоҷик, тоҷик ва интари дилаш сӯхта, овард, ҷо кард модар, ки ҳамин намоз мехонам, чӣ мехонам. Гуфтам, ки хеле хола одами нағз буда, чӣ буда, овард, дар хонааш ҷо кард, ки то соҳибо даракат биромадана, ҳамиҷа да беҳез кӯча да месли бо милиса монсо набарам гуфта, овард, хонаша ҷо карда. Барои соҳибо дар ки ҷой бироянд, бия бара гуфта, баъд адресовать кардем шуморо, ки ягон ёрдам боша. Не, шавҳартон мара ҳар рӯз занг мезананд. Худо хоҳад, иншоалло, ёрдам мекунам, бародаро. Бародаро, фақат дуо кунед, иншоалло, ба хотири Аллоҳ шуморо ёрдам мекунад. Модар, акам, бародар, кадме ки хоҳиши ёрдам кунӣ дошта боша, ёрдам куна. Айрӯи Аллоҳ, айрӯи савоб дар дуо мекунем. Он вақте сари баланд бошанд, дар ҷое бошанд, овоз бошанд, дасти кама набинанд. Мекунам, ки дар фикри моро мекунад, Худованд фикри моро кунад. Саломат бошед. Хуб, модар.